ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, баромаи ҳоти вақтро аз студияи душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳои ин соат Ғунчагул Нурализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрии ғайрирасмии сарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия. баргузории ҷаласаи навбатии ҷулусаи дуюми маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум. муҳокимаи лоиҳаи як қатор қонунҳо дар ин замина. 22 декабр рӯзи кормандони соҳаи энергетика. ташкили ҳамоиши маърифатӣ ба ин муносибат. 21 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия шуданд. 21 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия шуданд. дар фурудгоҳи Пулково президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро намояндагони воломақоми Федератсияи Русия самимона пазироӣ карданд. зимни ин сафар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрии ғайрирасмии роҳбарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок менамоянд. Бисюякуми декабр дар толори консерватории давлатии Санкт-Петербург ба номи Римский Корсаков маросими супоридани ҷоизаи байналмилалии сулҳи ба номи Лев Толстой ба роҳбарони давлатҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон баргузор гардид. 21 декабр дар толори консерваторияи давлатии Санкт-Петербург ба номи Римский Корсаков маросими супоридани ҷоизаи байналмилалии сулҳи ба номи Лев Толстой ба роҳбарони давлатҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон баргузор гардид. дар вазъияти тантанавӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба роҳбарони давлатҳои Ӯзбекистон ва Қирғизистон ҷоизаи байналмилалии сулҳи ба номи Лев Толстой супорида шуд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарони давлатҳои ҳамсояи мо бо ин ҷоизаи фахрӣ дар соли 2025 барои саҳми бузург дар таҳкими сулҳу амният дар минтақаи Осиёи Марказӣ сарфароз гардиданд. ёдовар мешавем ки 31 марти соли 2025 дар нишасти сарони Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон дар шаҳри Хуҷанд созишномаи таърихӣ дар хусуси сарҳадҳои се давлат ва эъломияи Хуҷанд доирбадӯстии абадӣ ба имзо расида, масоили сарҳадии миёни се давлати ҳамсоя ҳалли ниҳоии худро пайдо намуданд. ин рӯйдодҳои таърихӣ ба таъмини амну субот, рушди устувор ва болоравии нуфузу эътибори байналмилалии минтақаи Осиёи Марказӣ ҳамаҷониба мусоидат намуд. 22 декабр дар шаҳри Санкт-Петербург Федератсияи Русия вохӯрии ғайрирасмии сарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. 22 декабр дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия вохӯрии ғайрирасмии сарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. дар вохӯрӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳбари кишвари мизбон ва дигар сарони давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил ширкат варзиданд. роҳбарони кишварҳои иштирокдори иттиҳод маҷмӯи масоили ҳамкории байнидавлатӣ дар соҳаҳои тиҷоративу иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангиву башариро баррасӣ намуданд. ба масъалаи баландбардоштани самаранокии талошҳо барои таъмини амнияти минтақавӣ ҳамчун самти афзалиятнок таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда шуд. раёсати босамари Тоҷикистон дар иттиҳод дар соли равон таъкид гардид.
ҳамзамон 22 декабр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия якҷо бо дигар сарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил аз маконҳои таърихии шаҳри Санкт-Петербург аз ҷумла осорхонаи давлатии Эрмитаж боздид намуданд. 22 декабр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия якҷо бо дигар сарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил аз маконҳои таърихии шаҳри Санкт-Петербург аз ҷумла осорхонаи давлатии Эрмитаж боздид намуданд. дар осорхонаи Эрмитаж сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин истиқбол гирифтанд. ба роҳбарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил доир ба таърихи осорхона ва санъати меъмории он маълумоти муфассал пешниҳод гардид. иттилоъ дода шуд, ки ин маҷмӯаи фарҳангӣ соли 1764 таъсис ёфта аз 7 бинои таърихӣ аз ҷумла қасри зимистона иборат аст. 22 декабри соли 2025 дар ҳошияи нишасти ғайрирасмии сарони давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин баргузор гардид. дар мулоқот ҷанбаҳои муҳими ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷониба миёни Тоҷикистон ва Русия баррасӣ шуд. зарурати рушди минбаъдаи ҳамкорӣ дар доираи шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ таъкид гардид. сарони давлатҳо куштори бераҳмонаи шаҳрванди 10-солаи Тоҷикистон Қобилҷон Алиевро шадидан маҳкум карда, зарурати тафтишоти беғаразонаи ин ҷиноят ва ба ҷавобгарӣ кашидани ҳама гунаҳкоронро таъкид карданд. президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва наздикону пайвандони Қобилҷон Алиевӣ фавтида ҳамдардии амиқ баён намуда таъкид дошт, ки чунин амалкардҳои террористӣ бахусус нисбати кӯдакон аз доираи фаҳмиши инсонӣ берун аст. сарони давлатҳо тасмим гирифтанд, ки ба мақомоти дахлдори ҳарду ҷониб дастур диҳанд, ки ҳамкорӣ дар мубориза бо чунин амалҳои зӯроваронаро тақвият диҳанд ва дар ин самт чораҳои фаврӣ андешида шаванд. 22 декабр таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Файзалӣ Идизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи дуюми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баргузор гардид. дар иҷлосия лоиҳаи қарори Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, дар бораи барномаи миёнамуҳлати рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030, дар хусуси конвенсия дар бораи мақоми ҳуқуқии ҳаятҳое ки ба давлатҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил фиристода мешаванд, дар бораи созишнома байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия, дар бораи мақоми ҳуқуқии намояндагиҳои мақомоти салоҳиятдор оид ба масъалаҳои корҳои дохилӣ ва муҳоҷират дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия, лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси нақлиёти автомобилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи хоҷагии ёрирасонии шахсӣ, лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи партовҳои истеҳсолӣ ва истеъмолӣ, муҳокима ва аз рӯи онҳо қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. Инчунин лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истеҳсолоти иҷро, лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муомилоти маводи таркандаи таъйиноти гражданӣ, лоиҳаи қарори Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳисоботи роҳбари дастгоҳи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба иҷрои сметаи ягонаи даромад ва
хароҷоти маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурияи тоҷикистон барои соли 2025 лоиҳаи қарори маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурияи тоҷикистон оид ба тасдиқи сохтор, номгӯи вазифаҳо ва сметаи ягонаи даромад ва хароҷоти маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурияи тоҷикистон барои соли 2026 ва лоиҳаи қарори маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурияи тоҷикистон оид ба тасдиқи сметаи ягонаи даромад ва хароҷоти муассисаи давлатии идораи рӯзномаи садои мардум барои соли 2026 мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. аз рӯи масъалаҳои баррасишуда қарорҳои дахлдор қабул гардиданд. дар донишкадаи исломии тоҷикистон ба номи имоми аъзам абу ҳанифа нӯмон ибни собит ҳамоиши сиёсии тарбиявӣ таҳти унвони паём ҳамчун омили таҳкими худшиносии миллӣ баргузор гардид ки ҳадафи он шарҳу тавзеяи муҳтавои паёми президенти ҷумҳурияи тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олӣ ва нақши он дар ташаккули худшиносии миллӣ, таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ ва баланд бардоштани масъулияти шаҳрвандии ҷавонон мебошад. дар ҳамоиш роҳбарияти донишкадаи исломии тоҷикистон ба номи имоми аъзам абу ҳанифа нӯмон ибни собит омӯзгорону устодон, донишҷӯён ва намояндагони сохторҳои марбута иштирок намуда атрофи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар ки дар паёми сарвари давлат ироа гардид мубодилаи афкор анҷом доданд. зимни суханронӣ таъкид шуд ки паёми президенти кишвар ҳамчун ҳуҷҷати муҳими стратегия на танҳо барномаи рушди иҷтимоию иқтисодӣ, балки василаи муҳими сиёсӣ тарбиявӣ барои баландбардоштани сатҳи худогоҳии миллӣ, эҳсоси масъулият дар назди давлату ҷомеа ва тақвияти рӯҳияи ватандӯстӣ маҳсуб меёбад. қайд гардид ки дар паём масъалаҳои муҳими соҳаҳои маориф, илм, фарҳанг, дин, тарбияи маънавию ахлоқии ҷавонон, таҳкими ваҳдати миллӣ ва ҳифзи арзишҳои умумибашарӣ ҷойгоҳи махсус доранд. иштирокчиён зикр намуданд ки худшиносии миллӣ яке аз омилҳои асосии пойдории давлат ва ҷомеа буда маҳз тавассути омӯзиши амиқи таърихи халқи тоҷик, эҳтиром ба забони давлатӣ, фарҳанг, анъанаҳои миллӣ ва арзишҳои маънавӣ ташаккул меёбад. дар ин замина паёми сарвари давлат ҳамчун раҳнамо барои насли ҷавон хизмат намуда онҳоро ба донишомӯзӣ, худтакмилдиҳӣ, арҷгузорӣ ба дастовардҳои истиқлолият ва саҳмгузорӣ дар пешрафти кишвар ҳидоят мекунад. ҳамзамон таъкид гардид ки муассисаҳои таҳсилоти олӣ бахусус донишкадаи исломии тоҷикистон дар тарбияи мутахассисони соҳаи маърифат, худшинос ва масъули ҷомеа нақши калидӣ дорад. омӯзиши арзишҳои фарҳанги миллӣ, таҳкими таҳаммулпазирӣ, ваҳдат ва сулҳ яке аз самтҳои муҳими фаъолияти таълимӣ ва тарбиявии донишкада арзёбӣ гардид. татбиқи муҳтавои паёми президенти ҷумҳурияи тоҷикистон дар фаъолияти таълимӣ, илмӣ ва тарбиявӣ омили муҳими таҳкими суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва рушди устувори тоҷикистон мебошад. ҳамоиш бо ибрози андешаҳу пешниҳодҳо ва таъкиди зарурати идомаи чунин мулоқоту чорабиниҳои сиёсӣ тарбиявӣ анҷом ёфт. устодон донишҷӯёни коллеҷи муҳандисии омӯзгории шаҳри Душанбе аз рӯзи энергетикҳо ки ҳамасола санаи 22 декабр дар кишвар таҷлил мешавад истиқбол намуданд. чорабинӣ дар коллеҷи муҳандисии омӯзгории шаҳри Душанбе зери унвони энергетикаи сабз ояндаи рушди устувор, истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия дар ҷумҳурияи Тоҷикистон баргузор шуд. зимни он таъкид шуд ки дар солҳои соҳиби истиқлолӣ соҳаи энергетика ба пешрафту тараққиёти назаррас ноил гашт ва имрӯз он дар рушду нумӯи иқтисодиёт ва иҷтимоияти кишвар нақши ҳалкунандаро мебозад. дар қарни 21 энергетика ба яке аз омилҳои муҳимтарини ҳастаи давлатҳои олам табдил ёфта, бе он рушди соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт ғайриимкон гардидааст. бояд тазаккур дод ки рушди соҳаи энергетика дар Тоҷикистон дар меҳвари таваҷҷӯҳи роҳбарияти мамлакат қарор дошта, яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон мебошад. ҳамин аст ки ҳамасола санаи 22 декабр дар кишвар рӯзи энергетикҳо бо як шукӯҳу омади хоса таҷлил мегардад. устодону донишҷӯёни коллеҷи муҳандисии омӯзгории шаҳри Душанбе низ аз ин рӯз бо баргузории як ҳамоиши илмӣ истиқбол гирифтанд, зеро дар ин муассисаи таълимӣ аз рӯи ин ихтисос мутахассис омода менамоянд. таҷлили ин сана дар Тоҷикистон, яъне рӯзи энергетикҳо, ба мавриди истифода қарор гирифтани нерӯгоҳии барқии оби Варзоб 1 иртибот дорад. ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон ба даст овардани истиқлолияти энергетикии мамлакатро яке аз ҳадафҳои стратегия эълон намуда, барои ноил шудан ба истиқлолияти энергетикӣ тамоми тадбирҳои судмандро меандешад. ҳамасола бунёду ба истифода додани нерӯгоҳҳои хурдумиёна ҷумҳурияи Тоҷикистонро ба истиқлолияти комили энергетикӣ наздик мекунад. дар замони муосир энергетика ба яке аз
омилҳои муҳимтарин табдил ёфтааст ки бидуни он рушди соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт ғайриимкон гардидааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин нуктаро ба инобат гирифта ба даст овардани истиқлолияти энергетикии мамлакатро яке аз ҳадафҳои стратегӣ эълон намуд ва барои ноил шудан ба истиқлолияти энергетикӣ тамоми тадбирҳои судмандро меандешад. ҷимоҳандисии омӯзгории шаҳри Душанбе низ дар раванди татбиқи амалии дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат дар самти таъмини истиқлолияти энергетикӣ саҳми арзишманди хешро мегузорад. дар муассисаи давлатии китобхонаи миллӣ бахшида ба рӯзгор ва осори шоир Саидалӣ Вализода мизи мудаввар баргузор гардид. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. нигоҳи рӯшан ба рӯзгор ва осори устод Саидалӣ Вализода зери ин унвон дар китобхонаи миллӣ мизи мудаввар баргузор гардид ки он ба ҳаёту эҷодиёти яке аз чеҳраҳои барҷастаи фарҳангу адабиёти тоҷик, шоир, оҳангсоз, ҳофизи мардумӣ Саидалӣ Вализода бахшида шудааст. дар маҳфил аҳли илму фарҳанг ҳаводорони каломи ӯ иштирок ва суханронӣ намуданд. қайд гардид ки Саидалӣ Вализода дар ҳамаи шеърҳои ба ватан бахшидааш меҳри бепоёни худро нисбат ба ватан бо ифтихор ифода кардааст. шоир дар шеърҳои меҳнат кун, зарур, ибратгир, ҳангоми кишти пахта, даъвати ман, меҳнат шараф аст, ҳадаҳа, духтари озод ва ғайра кору рафтори ҷомеаи меҳнатиро тасвир кардааст. Саидалӣ Вализода ҳамчун вассофи ғояҳои сулҳу амният машҳур гардида дар шеърҳои қувваи сулҳ тарафдори сулҳ, ғояҳои сулҳу озодиро ташвиқу тарғиб намудааст. Саидалӣ Вализода шеърҳои ҳаҷвӣ низ эҷод кардааст. ӯ муаллифи манзумаҳои нозими ватан, дудодарон, нодир ва муҳтарам низ мебошад ки дар ин офаридаҳо ғояҳои ватанпарварӣ, инсондӯстӣ ва меҳнатдӯстӣ тарғиб шудааст. ӯ инчунин гурӯҳлисарои машҳури тоҷик буд. Саидалӣ Вализода яке аз чеҳраҳои барҷастаи фарҳангу адабиёти тоҷик дар асри 20 ба шумор меравад ки ҳамчун шоир, оҳангсоз ва ҳофизи мардумӣ шӯҳрат ёфтааст. дар давоми солҳои дар театри калхозии шаҳри Душанбе кор карданаш бо адибони бузург ба мисли Абулқосим Лоҳутӣ ва Мирзо Турсунзода ҳамкорӣ ва дӯстӣ дошт. барои хизматҳои шоистааш дар соҳаи санъат бо унвони артисти хизматнишондода ва бо унвони баланди ҳофизи халқии Тоҷикистон сарфароз гардидааст. Саидалӣ Вализода пули пайвандгари байни адабиёти мардумӣ ва адабиёти хаттӣ мебошад. мероси ӯ имрӯз ҳам дар байни мардум маҳбубияти зиёд дорад ва ҳофизони ҷавон аз мактаби ҳунарии ӯ баҳра мегиранд. дар назди раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия фаъолият мекунад. як бахши фаъолияти ин шӯро ташкили ҳисоботдиҳии нозирони минтақавӣ ба сокинони минтақаи хизматӣ мебошад. чорабни навбатӣ доир ба ин масъала дар толори муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 119 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе баргузор шуд. ҷалби ҷомеаи шаҳрвандӣ барои ҳалли як қатор масъалаҳои муҳим дар бахшу соҳаҳои гуногун амри зарурӣ ва талаботи замон мебошад. маҳз бо дарки ҳамин паҳлӯи масъала дар назди раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия ташкил шудааст ки ҳоло он дар чанд самт кору фаъолият дорад. аъзои он дар ҳамкорӣ бо мақомоти милитсияи пойтахт барои беҳтар гардонидани фаъолияти соҳа ва бештар гардидани ҳамкории аҳолӣ бо милитсия мунтазам тадбиру чораҳои муассирро рӯи даст мегиранд. дар ин замина бо ҷалби аҳолӣ ва нозирони минтақавӣ вохӯриву чорабиниҳои гуногуни маърифатӣ ва иттилоотонӣ дар шаҳраку маҳаллаҳо созмон дода мешавад. тадбири навбатӣ дар шакли ҳисоботдиҳии нозирони минтақавӣ бо иштироки фаъолони маҳаллаҳои Алачабов, Куштепа ва деҳқонободи ноҳияи Фирдавсӣ ташкил карда шуд. ин маҳаллаҳо шомили минтақаи хизматии рақами 3 шуъбаи вазорати корҳои дохилии 2 ноҳияи Фирдавсӣ мебошад. дар ҷаласаи мазкур иштирокчиён оид ба раванди ислоҳоти милитсия ва ҳамкориҳои мақомоти корҳои дохилӣ бо мардум ва дар ин замина баланд гардидани эътимоди шаҳрвандон ба мақомоти милитсия изҳори назар намуданд. тамошобинони азиз, ҳайфаи варзиши барнома аст манзуратон.
дастаҳои Сорок компания ва Истиқлол бозии дуюми худро дар марҳилаи нимниҳои Суперлигаи Тоҷикистон 2025 оид ба футзал баргузор намуданд. Ин дидор дар маҷмӯаи варзишии Кумитаи Андоз доир гардида бо ҳисоби 3-2 ба фоидаи тими Сорок компания анҷом ёфт. Бо ҳамин тартиб дар натиҷаи 2 ғалаба бо ҳисобҳои 4-1 ва 3-2 тими Сорок компания дар силсилаи нимниҳои 2 пирӯзӣ ба даст оварда ба бозии ниҳоии Суперлигаи Тоҷикистон 2025 роҳ хат гирифт. дар маҷмӯаи варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо дар соли 2025 байни мардон доир гардид. Дар мусобиқа беш аз 250 паҳлавон аз вилоятҳои Суғду Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои Тобеи Марказ ва Водии Рашт дар 7 вазн рақобат карданд. Дар мусобиқаи имсола чеҳраҳои нави риштаи ҷудо кашф шуда ба ҳайати мунтахаби ҷудои кишвар шомил шуданд. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз 21 то 31 декабри соли 2025 дар 4 ноҳияи пойтахт ярмаркаҳои маҳсулоти кишоварзӣ ва агросаноатӣ ташкил карда мешавад. аз ҷумла дар назди бозори Меҳригон бо иштироки кишоварзон ва корхонаҳои саноати хӯроквории вилояти Суғд, дар қисмати рости боғи Куруши Кабир бо иштироки кишоварзон ва корхонаҳои саноати хӯроквории шаҳри Ваҳдат, ноҳияҳои Лахш, Файзобод, Рашт, Нуробод, Тоҷикобод ва Сангвор, дар таваққуфҳои назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино бо иштироки кишоварзон ва корхонаҳои саноати хӯроквории шаҳрҳои Турсунзода, Ҳисор ва ноҳияҳои шаҳри Наворудакӣ, дар назди корхонаи воҳиди давлатии бозори Саховат бо иштироки кишоварзон ва корхонаҳои саноати хӯроквории вилояти Хатлон баргузории ярмаркаҳо ба инобат гирифта шудааст. дар ин ярмаркаҳо ҳамчунин корхонаи воҳиди давлатӣ оид ба истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалия дар шаҳри Душанбе, агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иттифоқи Тоҷик Матлубот иштирок намуда, молу маҳсулоти босифатро нисбат ба нархи бозор арзон ба фурӯш мегузоранд. сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд дар ин ярмаркаҳо иштирок намуда маҳсулоти ниёзи аввалияро дастрас намоянд. тамошобини азиз, дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоти вақт. дар фарҷом бароятон саломатию сарбаландӣ орзумандем. хайр, пирӯзманд бимонед.